дар бораи ами ҳиҷома, фоидаи ҳиҷомаро ҳама медонам ки бисёри занҳо мехоҳанд чуна ҳиҷома кунанд, мардҳо бисёртар мекунанд ҳиҷома, лекин занҳо на ҳама метавонанд ҳиҷома карда, барое ки бисёриё кӯдаки майда доранд, рафта дар ягон ҷо ҳиҷома карда наметавонанд. Бисёриёро мисол шавҳарашон иҷозат наметиҳанд аз хона бироянд барои ҳавай тамошобино. Ма як хоҳарака, занҳои азиз, як хоҳарака тавсиятон метиҳам, беҳад кори хушрӯ дора, хонатон мерава ҳиҷома мекуна. На танҳо ҳиҷома, иҷада медонед чӣ мекуна хоҳараки мо? ҳиҷомаи рӯ мекуна, массажи рӯ мекуна, массаж то кӯдакои 5 солатона массаж мекуна, инчунин парафин мекуна, банка алов мемона. хулоса бисёри бемориҳои шумора, мисол инами ваёе ки ами хоҳарак пешниҳод кардагиай, хизматрасониҳо бисёри бемориҳоро пешгирӣ мекуна, бисёри бемориҳоро табобат мекуна. марамат духтаро як боракак аз анами хоҳарак, мисол дар ами хоҳарак занг занен, биёя ҳиҷоматон куна дар хона, биненда чихе сабук мешен. Чихе касоне ки мисол давления фишорбаландӣ доранд, фишорбаландишон мутаъддил мешава, дарди буғум кам меша, дарди сар кам меша, воспалениро мегира. хулоса ҳаматарафа ёхи ҳиҷома. Ина бисёриё кӯдакоро массаж кунӣ, ким куҷо мебаранд, медонен инами духтарака гап занен, миёя худаш дар хонатон массаж мекуна, кӯдака парафин мемона. хулоса ҳаматарафа. марҳамат рақамош ҳаст, нархи беҳтаринай, инчунин духтарак корош беҳад тозаяй, собиқаи кориш хеле зиёд дар ҳами соҳа медонен хеле шид кор мекуна, бисёр муштариё дора. ина марҳамат, шумоям як боракак ҳами хоҳаракати гап занен, хоҳен табобат кунен саломатитона, хуштоманотона, модаротона, хитона ҳиҷома кунен, занг заненша.